салому алайкум, акаи Сафархон. Салому алайкум ба ҳамаи подписчикои Сафархон ТВ. Ман аппарат бо Валик заказ кардам, узорни Валик аз канали Сафархон ТВ. Омада расид, на қабул кардам. Ман ин Валик, узорни Валик, гули номери 10, семичка. این اپاراتش خدا خواهد خانه های با این اپارات گل میپرتوییم. خواهشمندوی همین خیلی ازار Валик اپاراتش قطعی کسی که میخواهد من از کانال سفرخون تیوی زکاز کنیم به یکون فریب تیز دستافکه میکنم به همه جان. خدا خواهد خانه های با همین Валик گل میپرتویم. Ассалому алайкум ака, азу раҳмати калон. Ина даставкара гирифтем ай канали Акай Сафархон ТВ. Раҳмат, даставка дар ноҳияи Қабудиён омадак. Хуб, барори корока. Салому алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро, айни ҳол қарор дорем дар Қарғам, дар қишлоқи ҳосилотеш. Ина бародаро, гилпартоям имрӯзка биҷа калидора гил сети ина бежи қад партофтагиям. Гили номери 25 сети бежи қати омадагия калидораш. ҳозир камтар хира метова ҳисоби торикия уже бегаштида ба ҳамин хотир хира метова пагодаам баъд маҳкамай. гали загимон дар калидор. бародаро дастгира фаромӯшам мекунем, ам лайкорам мемонем ва дар канал обуна мешавем. Ина проходной главни дараш сети бежи қати гали номери 25. баъдан мегзарем ба қисми хонааш. ин хонааш рӯшан метова. ина ин хона гали номери 39. ҳай бародаро, садарги майдадона ба сети сиёҳ задагия гила партофтем. ай болош лак задем бо ина бародаро. зарҳалошам метова. ина зарҳалам добавит кардия. ин хона 6/3 ай. прамои ай болои шпакиловка задагия. эмулсия кадаги нест ай. прамои ай болои шпакиловка гил партофтагия мина. чиқа дида истодем бародаро. иҷа багитора краска кадесам. аввал гила партофтем, баъдан багитоша мезанам. баъд ай гил партои багитора бизанем, падоб ябои меёра. багитои таву тора якҷоя. баъд ай гил партои бизанем, падоб ябои меояд. тари ба зеб меоя. бисёриҳо мефтем ки бародар ай далнияк мера ё нарх наво чӣ хеле. бародаро дар ватсап бинависонед, дар телефон рӯст гап ҳама дар ҷавоб додан наметавонам бахшишай ҳаматон. дар ватсап бинависонед бародаро, иншоалло ба вақти ёфтагӣ ҳар як шуморо ман ответ метавам ва нарх навои мақсад дар ватсап бинависонед, нашуд нарх наво суҳбат мекунем. раҳои далнияк айда хона зиёд боша мерем, агар як хона боша наметавонем рафта. ба чӣ хотир ки маҳсулот мегирем, айхи нон бо раҳпули қати як хона дар рост гап пакриват намекуна. ина ин хонаша ҳонин тайёр. оз мегзарем ба қисми дигари хона. ина ин хонааш. ин хона сети сиёҳ нест бардор. иҷа гали номери 34 задагием. ин хонада гилора ҳамаша ба лазер задагием, чотка задагием. мақсад дар 6 дона колери сиёҳ ман 2 дона колери фиолетови додахтагием. дар 6 дона колери сиёҳи майда. мақсад 2 дона фиолетови добавит кардам. баъдан рангша хеле падбор кунем, гил партофтем. ина нигоҳ кунем бародаро, чӣ хеле десен. хона ба зебиги зала омадагиай. Zar
зарҳалам добавитиш кардагием, зарҳаламон метавон 1 нимта як свет люстри конкрет навзанам, баъд рӯшании зарҳал хишбон метавон. ин хонаам 3:30 ба 6 хона. Анам бародарам ай интернет занг задагиай, мақсад ай ин хона хонаи подписчикои рӯз гап. Агар 3-4 хона зиёд боша, бо скидкаам дорем. Ба хотири подписчик бидаамтон бародарам. Ҳоз мегзарем ба қисми дигари хонааш бо. ина плинтусои поён ёрам баъд мезана. ина ин хонааш гали садбарги каталонае. номери 85. Хона яким даромадем 39 бад, диемаш 34. Гали хона 85 на бародарам. Иш свети сиёҳ хати задагиай. Садбарги калондона. ҳар касоне дар маҳқулай метавонад дар WhatsApp бинависонанд, ашуд нархҳоро ҳатман суҳбат мекунем бародаро. Ва бисёриҳо мегуфтанд ки барои реклама хона дорем ё ки таваҷҷӯҳ дорем, чӣ хел кунем бародар. Бин дар WhatsApp ма суръатчаи наворша равон кунем, иншааллоҳ реклама мекунем. Хона фурӯшӣ боша ё замини фурӯшӣ ҳам боша, реклама мекунем, ё ки ягон инструменти мақсад сохтмонӣ, строителни инструмент ҳам боша, рекламааш мекунем барои савдо. чизе ки боша метавонед дар номераи болои экран мондагӣ дар WhatsApp бинависонед. иншааллоҳ реклама мекунем. ва бародаро дастгира фаромӯш намекунем. ҳама каса дар канал обуна мешавем, лайкҳои бобогирам мемонем ва фикрҳои ҳар як шуморо дар комментария интизором. худованд ҳар як шумо нигаҳбон боша. иншааллоҳ бо навбарои оянда дар ремонтҳои нав ва замонавиро пешкаши шумо мегардам.